хоҷагидорони ноҳияи Хӯросон бо мақсади афзун намудани истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ заминҳои корами обиро самараноку оқилона истифода мебаранд. Кишоварзони ноҳия аслан ба соҳаи пахтакорӣ, сабзавоткорӣ ва боғдорӣ машғул мебошанд. Бинобар иттилои масъулини шӯъбаи кишоварзии ноҳия имсол дар майдони зиёда аз 11 000 гектар кишти зироатҳои кишоварзиро баромондаанд. Мавриди зикр аст, ки хоҷагидорони ноҳия дар майдони 3340 гектар кишти пунбадона гузаронида айни ҳол нашрунамоии хуб дорад. Кишоварзони ноҳия бо тавсияи олимону мутахассисони соҳаи кишоварзӣ аз тухмиҳои нави чинӣ ва ватанӣ истифода бурда майдони 550 гектари онро кишти зери плёнка ташкил медиҳад. Дар кишт ва парвариши пахта хоҷагидорон аз омилҳои агротехникӣ самаранок истифода бурда ба ҳадафҳои ниҳоии худ ноил гашта истодаанд. Дар ҷомати деҳотӣ ба номи Садриддин Айнӣ 217 хоҷагиҳои деҳқонӣ хурду миёна ба соҳаи пахтакорӣ машғул мебошанд. Хоҷагии деҳқонӣ Мирсаид яке аз хоҷагиҳои пахтакор маҳсуб ёфта дар майдони 8 гектар кишти пунбадона гузаронида айни ҳол нашрунамои пахта дар хоҷагӣ баръало мушоҳида гардида дар ҳар як ниҳоли он аз 15 то 20 кӯракӣ дида мешавад, ки ин аз меҳнати ҳалолу таҷрибаи баланди деҳқонону саҳмдорон далолат медиҳад. Бо мақсади гирифтани ҳосили баланди пахта ва дар кишт ва парвариши он риоя намудани қоидаҳои агротехникӣ, олимону мутахассисони Академияи илмҳои кишоварзии Тоҷикистон дар ноҳияи Хӯросон бо хоҷагидорони ҷамъияти деҳотӣ ба номи Садриддин Айнӣ ва Ҳилолӣ вохӯрӣ доир намуда зимни суҳбати сарроӣ ба онҳо оиди кишт ва парвариши агротехникаи муосир маслиҳатҳои муфид доданд. Пахта ин зироати асосӣ ба шумор меравад. Мана хушбахтона тибқи дастуру супоришҳои раиси вилоят ин аллакай сеюм маротиба мо дар тамоми хоҷагиҳои пахтакори вилоят албатта гашта фикру андешаҳо гуфта истодаем. Қариб дар ҳамаи ноҳияҳо албатта аз ҷиҳати мана гармии зиёде ки шуд, гармии зиёди аввале ки шуд, албатта пахтаи аллакай обу тоб додан, ҳосилбандӣ беҳад зиёд аст. Лекин ин ҳосилбандия бояд мо то охира бурда расонем. Дар баъзе хоҷагиҳо ҳаст, албатта хоҷагӣ хусусан хоҷагиҳое ки бо пойгоҳ об мемонанд, об намерасад, камтар пахтая мисол ба гулбандии зиёд оварда расондан. Ин корро бояд мо аҳамият додам дар кор. Бар исои хоҷагиҳои хурд аҳамият надодан масъалаи сарчинкунии бутҳо. Вақте ки ҳамин навдаи ҳосил агар 15, 16 то 17 навдаи ҳосили сарчин кардан дар кор. Ин масъалаи мо гуфта додем. Албатта он хоҷагиҳое ки барвақт киш кардан, албатта дар он ҷо аллакай ин корро шудааст. Лекин хоҷагиҳои моҳи апрел киш кардан то даҳаи 2 апрел дар ин ҷо ҳамин вақти сарчинкунии бутҳо аст. Мо албатта гуфтем инро. Дар баъзе ҷо масъалаи мисол обмония мисол душворӣ. Агар мо мисол обмония вақт сарҷо наздик набошад, албатта ин ба ҳосила камкунӣ оварда мерасонад. Аллакай дар бисёр заминҳо 12 то 15 кӯраки тайёр ҳаст. Лекин акун товаи пахта мисол шукуфтана албатта во кори зиёда талаб мекунад. Ин маслиҳатҳоро додем. ҳадафи асосии баргузории суҳбатҳои сарроӣ бо хоҷагидорон ин пеш аз ҳама баландбардоштани савияи дониши хоҷагидорон дар соҳаи кишоварзӣ ва ба онҳо омӯхтани тарзу усули кишт ва парвариши пахта ба тариқи зери плёнка ва кишти муқаррарӣ мебошад. Дар воқеъ дар суҳбату вохӯриҳое ки бо хоҷагидорон олимону мутахассисон доир намуданд, онҳо моҳияти агротехникаи муосири кишт ва омилҳои агротехникиро дар коркарди байни қаторҳо хеле хуб дарк намуданд. Хоҷагидорони ноҳияи Хӯросон зимни вохӯрӣ бо олимону мутахассисони соҳаи кишоварзӣ оиди коркарди байни қаторҳо, обмонӣ, ғизодиҳӣ ва сарчинкунии ниҳолони пахта ба тариқи назариявӣ ва амалӣ омилҳои агротехникаи кишт ва парвариши пахтаро аз худ намуданд. Борис чоим аст ки омада ба мо суҳбатҳои сарроӣ гузаронда дастур амалҳо доданд. Мо тибқи тавсияи онҳо кор бурда истодаем. Дар оянда кӯшиш менамоем ки ҳосилнокии зироатҳои кишоварзиро баланд бардорем. Аз он ҷумла пахтаро кишоварзони ноҳияи Хӯросон дар майдони зиёда аз 10 000 гектар кишти асосии зироатҳоро гузаронданд. Аз он ҷумла 3340 гектар пахта ки айни ҳол пахтаи мо нашунамош нағз мебошад. Чунин вохӯриҳои сарроӣ дар оянда имкон медиҳад ки хоҷагидорон барои гирифтани ҳосили баланди пахта пеш аз ҳама бояд
омилҳои агротехникиро мувофиқи матлаб истифода баранд. кишовардони ноҳияи Хуросон дастуру ҳидоятҳои пешҳои муаззами миллатро оиди истифодаи самароноку оқилонаи обу замин хеле хуб дарк намуда, мақсаду маром доранд ки сол аз сол истеҳсоли маҳсулоти кишоварзиро зиёд намуда, дар таъмини амнияти озуқавории мамлакат саҳми арзандаи худро гузоранд. Хонумруддин Ниёзӣ, Ғайруи Шоҳимардон, Намозали Эргаш, барои барномаи Ахбор.